дар шаҳри Будваи Черногория чемпионати ҷаҳон оид ба бокс миёни наврасон ва ҷавонон бо маром идома дорад. аз нӯ намояндаи Тоҷикистон аллакай дар ду рӯзи аввал 5 нафарашон ба майдони диловарӣ баромаданд. дар рӯзи дуюм кишвари моро Муинхуҷа Муминов дар вазни 48 кило ва Анушервон Фозилов дар вазни то 54 кило намояндагӣ намуданд. Муинхуҷа Муминов дар даври аввали чемпионати ҷаҳон оид ба бокс дар Черногория бо намояндаи Испания Исмоил Мағраоу ба ринг баромад. варзишгари тоҷик дар як рақобати сахту сангин аз ҳарифи испании хеш бо ҳисоби 1-4 мағлуб шуд ва аз идомаи сабқатҳои чемпионати ҷаҳон бенасиб монд. рақиби Анушервон Фозилов дар чемпионати ҷаҳон Индреа Бетсои Мохитли намояндаи Лесото гардид. дар нерӯсанҷии мазкур Анушервон ба осонӣ ин ҳарифи хешро шикаст дод. ба зарбаҳои пайдарпай мушзани тоҷик намояндаи Лесото тоб наовард. довар маҷбур шуд дар дақиқаи аввал нерӯсанҷиро боз дорад ва дасти Анушервон Фозиловро боло бардорад. ёдовар мешавем ки дар рӯзи аввали чемпионати ҷаҳон се мушзани тоҷик Меҳрож Суфиҷонов, Муҳаммад Султон Султонов ва Зиёратшоҳ Қосимов ҳунарнамоӣ карданд. Меҳрож Суфиев ва Муҳаммад Султон Султонов ҳарифони хешро шикаст доданд ва ба даври баъдӣ баромаданд. Зиёратшоҳ Қосимов ки дар вазни то 75 кило ҳунарнамоӣ мекунад, дар даври аввал аз намояндаи Булғористон Андрей Мацкевич мағлуб шуд ва аз идомаи рақобатҳо бенасиб монд. қобили зикр аст ки чемпионати ҷаҳон миёни наврасон ва ҷавонон то 2 ноябр идома мекунад.